дуруд бар шумо бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин аст. Расидем боз дар ин вақту соат ба дидори ҳамдигар. Имрӯз мо даъват намудем бонуи ҳунар, ҳунарманди бисёрам шинохта, ки ман шумо ҳам фикр мекунам, ки хеле интизораш будем. муаллимаи азиз Молпайкар Ёрова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Саломат бошед. Саломат бошед шумо ҳам, ки шумо даъвати моро пазируфтед. Миннатдор ҳастем аз шумо, ки рад накардед. Вақти қимати шуморо мегирем имрӯз. Ҳеҷ гапе нест. Ман омода ҳастам азизам. Чун ин аввалин барномаи мо дар соли 2023. Бубинед, ин як бурди ман аз ман ҳам. Барои чӣ? Барое ки дар соли 2023 якум барномаи лазиз бо ман оғоз мешавад ва фикр мекунам дар оянда ин барнома боз ҷолибтару боз зеботар мешавад. Бале. Хуб, акнун чӣ омода мекунем имрӯз? Отахонҷон, медонед, ман як ғизое омода мекунам. Ғизое яъне парҳезӣ ҳам гуфтан мумкин аст. Парҳезӣ? Бале, чун дар ин ҷо мо истифода мебарем тамоми ҳамон витаминҳое ки барои ҳар як инсон зарур аст. Ва аз аввал ин ғизоро мо дар тавдон. Дар тавдон? Бале, дар тавдон омода мешавад. Яъне хӯрока номашам мемонем хӯроки солим. Солим. Бале, хӯроки солим. Барои ин ба мо дар кор мешавад, яъне як мисли ҳамин, як бошад, ки барои дар тавдон. Бале. Лозим мешавад барои маҳсулотҳо. Ман дар ин ҷо мебинам. Аввал оғоз кунем аз мурғ. Мурға не, мурғро ҳоли мо таркиби ин намекунем. Аввал мурғро мо гирифта дар як коса бояд бо омехта кунем. Бале, бо сабзавотҳо не, бо мурч, бо хуштамкунандаю хокаҳои хуштам, бо ана ҳамон бояд омехта кунем. Ва барои ин ба ман аввал дар кор мешавад тахтача ва корча. Хуб, биёед акнун оғоз кунем. Пеш аз оғоз кардан бояд аввал дастҳоя шӯем. Дастҳоро шустан лозим. Баъд оғоз кунем. Биёед. риоя накардани гигиенаи дурусти даст, яъне тоза нигоҳ надоштани дастон метавонад ба бисёр бемориҳо оварда расонад. Аз ҷумла бемории дарунравии диарея, ки ба саломатии инсон, махсусан кӯдакон, зарари зиёд дорад. Дастпӯшакҳоро пӯшидем. Бале. Биёед акнун оғоз кунем. Ба ман тахтача дар кор. Тахтача? Бале, тахтача. Якташон чӣ хеле ки буд барои шумо, якташ барои ман. Имрӯз ман ба шумо кӯмак мерасонам. Тахтача, баъд корча. Корди аз ҳама тез. Бале. Барои шумо бо дорем хел. Баъд агар имконият бошад, як косаи чуқур ҳам дар кор. Косаи чуқур калонтар? Бале. Хуб, ҳозир корди калона барои шумо. Ана инаш барои ман. Бале, тоза. Ана ку ман ба мурға инҷа мон. Мурға барои шумо мемонам дар ин ҷо. Медонед чӣ кор мекунем? Ман мурға гирифта. Хуб. Яъне камтар бояд надрез кунем. Бояд сурохӣ кунем, ки бале. дохилаш хуб пазад. Ҳам зуд пазаду, ҳам хуб пазаду, ҳам хел. Анакунун ба ман як косаи чуқурча дар кор. Коса? Бале, коса. Ҳамин бошад, ин калонтар? Не, калонтар албатта. Ана инҳо? Ана ин мешавад. Бале, мешавад. Мегирем мурға инҷа мемонем ава. Мурғ? Ман ба шумо диҳам хокаҳои хуштамкунанда. Ана кун хокаи хуштамкунанда кушоед. Кушодам, марҳамат. Каммакак аз ин. Каммакак аз ин. Мо бо дар ин ҷо дорем мурчу. Мурчам цед манба. Мурч. Ана мурч. Ана ин хел гиреду. Кани? Бибиед.
бас Чоя асан, тези бад нашавад. аго якта пиёзаки майда як пиёзаки майда ҳаки ҳамина майда мекунем озимо ин барои ҳамун фақат мурғ бале фақат барои мурғ хуб биёед акнун ман мехоҳам аз чӣ оғоз кунем аз чӣ аз суоле ки чӣ хел буд ин сол соли 2022 чунки ҳозир охири сол аллакай соли чӣ аст соли 2022 хуб чӣ гӯям ҳар сол ба худаш як бурдборӣ дораду як камбудиам дорад бале аммо ба ҳама ин нигоҳ накарда ин сол барои ман соли хеле ҳам хуб буд чун мо дар рӯзҳои фарҳангӣ дар эрон иштирок кардем рӯзҳои фарҳангӣ сафар кардем бале бо намоиши диравши коваёнӣ ва инчунин дар як филми русия нақш офаридам ки дар доғистон буд чӣ гуна филм он филми мазҳака буд ва ман дар шаҳри дербен дар махачкала дар он ҷо сабт доштам махачкала бале аҳа ман ба камтарак агар имкон бошад тамат тамат бале баъд сафар кардед ба махачкала бале ин қадар кифоя аст бас филм чӣ гуна ҳамун филми калон буд бале филми калон буд яъне силсила филм Мавзӯи буд чӣ мавзӯъ мазҳака буд он дар бораи чор гӯем русе ки дар чандин шаҳрҳо яъне воқеаҳо бо онҳо мегузарад ва чӣ хеле мегузарад ва бовар кунед ман аслан бовар надоштам ки ман мегузарам ба ин филм инро як тараф гирифта мемонем як тараф гузорем бале хуб шумо бовар надоштед ки ман мегузарам яъне аз кинопроба онҷа кастинг буд албатта бе ин намешавад ва вақте ки гуфтанд ки ту гузашти ман аз ин хеле хушҳол шудам ман бо ҳунарманде ки онам бисёриҳо бояд шиносанд фаридуншоҳ раҳматуллоев бо ҳамроҳи фаридун мо дар ҳамон филм нақш офаридем хуб номи филм ба русӣ короче план такой короче план нақша ҳамин гуна аст нақша ҳамин гуна аст хуб акнун отахонҷон биринҷи биринҷ мо биринҷа қариб фаромӯш мекардем вале мо дар инҷа тар карда мондем биринҷ ба ман дар кор аст гуфтем ки мегирем хуб як пиёла яке ҳамин худашам як пиёла аст чӣ хеле ки гуфтед хӯроки солим аст бале хӯроки солим аст хуб аст ин пиёлае гирифта мо инҷо мерезем тӯли чанд рӯз қарор доштед дар махачкала дар шаҳри махачкала дар шаҳри махачкала мо қариб як ҳафта будем хуб чӣ хел гузашт бениҳоят олӣ буд бениҳоят ҳоло боз дар кор ба мо ҳамон гурӯҳе ки ба навор мегирифтанд чӣ хел гурӯҳ буд гурӯҳи бениҳоят медонед мобилӣ буд яъне корашон ҳама медонист ки вазифааш чӣ аст аз чӣ иборат аст ва чӣ коро бояд анҷом расонад ҳама аз паи кори худашон яъне дар он ҷо режиссёр намекуфт пардозгари ман куҷост гримёри ман куҷост яъне барои актёрҳо ҳамаш омода буд ҳамаш омода буд чиндем тайёр буду бале анакун мегирем хуб ан ҳамон гӯем агар сабзавоте ки мо дар яхдон мемонем ана ин хел бинандагони гиромӣ бинед дар яхдон ҳам сабзавотро метавонем ки монему баъдтар агар вақт набошад саросима бошем метавонем як бора гирему истифода барем дар ин ҷо ҳаст ҳам замбурӯғ ҳам картошка сабзӣ помидор болгари ҳаст ҳамаш ҳаст дар ин ҷо ҳамаш дар ин ҷо ҳаст ин ғизое ки тез омода мешавад бале нахуд дорад бубинед нахуд бале панирро бояд аз турбтарошак гузаронем гузаронем аз болаш биёед ман гузаронидан мегирам
мо ها بعد نمک رو فراموش نکنیم امروز؟ باید نمک کنیم намакам ози аз болои بله ҳозир намак кунем ها хуб ногуфта намонем ҳамроҳи шумо дар як филм нақш филм, бале, офардем, будем, бале. ки дар он ҷо шумо модари мана бозӣ кардед намак филми Баҳори баҳори Хазонрез. хазонрез بله дар коргардонӣ раҷабалӣ пиров پیرف بله аз наздик дар ҳамон филм ҳамроҳи шумо шинос шудему аввал ёд доред ки дар он ҷо навор мегирифтанд не аслан аҷибиш дар он буд ки ман намедонистам бале бале ман намедонистам ки ту фарзанди бениҳоят одами шинохта зиндаҳиёт аловиддин абдуллоев ҳастӣ вақте ки қурбони собир гуфт ки ту якумин шогирди ман ҳаст ки ман якумин шогирди ман аст ки ман ина ба иҷоза додам ки дар филм нақш офарад бале баъд ман ҳайрон шудам гуфтам ин ки писари кӣ бошад ки ин ба иҷоза додану дигароба не баъд фаҳмидем гап дар куҷо будааст гап задем фаҳмидем баъд ки не ки дар ҳақиқат отахон бо ту кор кардам ва ҳис кардам ки истеъдоди хубам дорӣ яъне истеъдоди ҳунарманд ҳунармандӣ яъне ки дар он ҷо дар маҳорати курси аввал мехонд бале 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 медидам ки бениҳоят шарм медоштӣ ҳис карда мешуд ки камтар худата ноҳинҷор ҳис мекардӣ аммо ба ҳама ин нигоҳ накарда чашм нарасад бо аз худ наравӣ хеле олӣ буд хеле олӣ буд мардуми мо хӯрокҳои серовғанро бисёр дӯст медоранд аммо аксар вақт оид ба оқибатҳои он ба саломатӣ кам фикр мекунанд барномаи узуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид таъкид менамояд ки аз меъёр зиёд истифода бурдани равған метавонад боиси ҷамъшавии чарбӯи хатарнок дар бадани инсон шавад он ҳатто метавонад ба бемориҳои дилу саратон оварда расонад аз ин рӯ хеле муҳим аст ки мо равғанро аз рӯи меъёр истифода барем яъне 2 қошуқи калон барои як шахс дар як шабонарӯ хуб тавдони мо дар гирон аст не тавдона тавдона дар дар гиронем Бале. ҳарораташа чанд гуфтед 200 ба 2 саат Бале. 2 саат гузоштем ҳарораташ 2 саат кани аллакай гармияш гармияш омасод бале аст бале аллакай ҳозир мо ин ғизоро тайёр мекунем баъд мегузарем ба хӯриш хуб ин шабу рӯзҳо ба чӣ корҳо машғул ҳастед خب این شب و روزها نیت داریم بعد منامی سال 2023 لایه های خیلی زیاد هستند و باز هم با یک نمایشی که مونوسپکتاکل بود و من داشتم آن رو معرفی کردن به تمام مردم تاجیکستان یعنی سفر هنری کردن با ولایت ختلان و ولایت سوغد بله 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 نیت داریم و فکر میکنم иншолло ки орзуям ба мерасам бале албатта чун дар соли 2022 буданд ҳамун нақшаҳое ки амалӣ гаштанд қариб аммо на ҳамаш аммо ҳеҷ гап не ҳамин эстафета ба 2023 дода мешавад умед дорем ки мешавад анакун мурғояте ман ба мурғ бале албатта мешавад чунки мо як сол аллакай бале бале анаина мечинем дар хона зиёд хӯрок омода мекунем дар хона не агар хушам биёд омода мекунам хушам набиёд келинам ҳаст келин ана ростиш вақт надорам дар хона чӣ хел хуштоман ҳастед мо дар филмҳо дидем ки бисёр ҳин савол ҳама ба ман медиҳанд бисёр хуштомани бад ҳастам хуб ҳастед меҳри зиёд дорад ба келин дар филмҳо шумо бовар мекунед отахон дирӯз дар театр як духтарча тақрибан синфи 3 номаш собира дар театр яке ҳамин модараш омад гуфт ки вай духтари ман мехоҳад бо шумо акс гирад бениҳоят шумо я мухлисатон ҳаст ман аз ин хушҳол ҳастам ки кӯдакҳо мухлисӣ мекунанд ва вақте ки омадам бо ӯ акс гирифтам баъд модараш гуфт ки хай собира акун саволатате чӣ савол доштӣ ба холаш баъд истод гуфт ки шумо гуфт хуштомани ганда ё нақс яъне ман гуфтам дар филмҳо гандаам деки дар ҳаёт ман ин гуна нестам не ба фикрам шумо дар ҳаётам кам гандагӣ мекунед яъне бубинед ки кӯдак фикр мекунад ки дар ҳаёт моҳпайкар гандаст не албатта ки агар як кас маро хафа кунад ман ҳам ноором намеистам ҷавобашро медиҳам ин хел ҳаст
акнун ба мо фалга дар кор. фалга барои Бале. пушонидани боло. Бале, бале. мо дар инҷа чанд намуд фалга дорем ана хеле фалгаи Не, ғафста. як лаҳза ман диди қариб фаромӯш мекардам. Мо бояд хуб об бо бай тамат. об об бо тамат бояд аралаш кунем. об бо тамат гуфтӣ, бале а? бале бале хуб омехта карда аз боло ин резим камтар. ана ҳозир як коса барои шумо дар зиндагӣ бале ман чӣ хеле ки медонам шуморо мешиносам бисёрам зани ғамхор ҳастед ки ҳама вақт дар куҷое набинед биёд бо як меҳру муҳаббат бо як самимият албатта ки дар оғӯш мегиред бисёр зани ғамхор ҳастед бале ман шуморо медонам. Ташаккур ҷонам. бале саломат бошед. хуб як соат бояд истад. истад. Мо ду намуд хӯриш тайёр мекунем. Аҳа. Якеаш хӯриши меваҷот, Аҳа, якеш. якеаш мегӯем сабзавот. Ина ин карама истифода бале бале моҳӣ ин чӣ гуна моҳӣ? тунец ном Тунец дорад. ном дорад, а? тухм истифода мебарем, панир истифода мебарем ва сметана. Асмитана. боз ҳам турбтарошак. Боз турбтарошак ана дар инҷа омода ма чикор кунам? Ту медони ту тухм тоза кун. Тухма тоза кунам. бале Турбтарошака ҳамроҳи панир ба шумо диҳам. бале Тухма худам гираму. бале бале Хуб гуфтем ки чӣ нақшаҳо ҳаст дар соли 2023? нақшаҳо хуб аслан одами эҷодкор нақшаҳош чи аст? Боз ҳаст аз нав эҷод кардани намоишҳои ҷолиб барои тамошобин, барои гуфте ки мухлисон. мехоҳед ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ сафар кунед бале бале ҳамроҳи ҳамон моноспектакл. бале он моноспектакл дар бораи зан аст. Номаш шаби танҳои як зан дар таҳияи коргардон шинохта Мирзоватан Миров Бале, Мирзоватан. ва ёвари коргардон Шериф Ватандор. бовар кунед бениҳоят душвор буд, яъне вақте ки намоишро рӯи саҳна мондему тамрин мекардем бениҳоят душвор буд. Дар бораи зани танҳое ки шавҳараш ба ӯ хиёнат мекунад ва ӯ зан чанд роҳи худкуширо мекобад. яъне якум худкушиаш он ки худашро доро вехтанӣ мешавад, дуюм корча заданӣ мешавад, ба дарё худашро ғарқ карданӣ мешавад. хеле бисёр корҳое буд ва дар охир боз ҳам шавҳари худро мебахшаду боз зиндагӣ давом медиҳад. анаку бибинед ки то ин дараҷа меҳру муҳаббат, ишқу муҳаббат, дӯстдорӣ чӣ қадар зиёд аст. чунки ман ин намоиша тамошо кардам. Дар намоиш ягон чӣ гӯем декоратсия мегӯянд, ягон декор набуд. бале фақат буду як ҳамон мизе ки бале як курсӣ буд. ҳамон дигар ҳеҷ чиз не. ин ҳамааш ҳамон дар як курсӣ тахайюлоти шумо. бале ин хеле душвор аст. бениҳоят душвор аст. 50 дақиқа тамошобинро доштан, танҳо бозидан ва дар ин 50 дақиқа ту бояд чунон бозӣ кунӣ ки тамошобина хобаш набарад. албатта. ва шукр мекунам аз оне ки ин гуна нашуд тамошобини маро хобаш набурд. бале ана ҳозир ҳамин зарфа шумо ба ман ҳамин хел чӣ мекунед?
фармон медиҳед мисли хуштобан. кане зуд ана ҳамон зарфи чуқурака ман ба биёр. Кадом зарф? зарф барои хӯриш. Миллоҳота ман ба ин такара нигоҳ накуну. Вай зарфа биёр. Зудтар. Хӯриша ман тайёр кунаму шумо тайёр шуда хӯретон баъд. Биёед ба шумо кӯмак кунам. Дар кор не. Бо ҳамаи ҷазир накунӣ. Нарас. Дар ҳақиқат биёед. Бисёр душвор буд барои. Вай аку филмо ба одам. Мо нақш меофарим мо дар ҳаёти хеле ин гуна одамои сахту баҷалу. Аммо ҳамин хеле одамо ҳастанд, на? Ҳастанд албатта. Ҳастанд хуштобанҳое ки келинҳои худро азият медиҳанд. Аку ман ҳамаи хуштобанҳоро гунаҳгор карданӣ нестам. Чун ҳастанд бо келинҳое ки ноҳурматӣ мекунанд. ин гунаҳашам ҳаст, мефаҳмед? Аз ду тараф аст. Бале, барои ҳавай вақте ки хуштобан хоҳӣ нахоҳӣ калон аст, яъне таҷрибаи зиндагия, дидагиаш дорад, ӯ бояд нисбати келин камтар хуб намедонам. Калонтар аст албатта, баақлтар аст гуфте гӯем агарам. Бале, муносибат бояд дигар хел бошад. Вақте ки як духтари бегона ба хонаи нав, оилаи нав ворид мешавад, расму оини он оиларо намедонад. Камон як ҷои бегона аст. Бале, ва албатта ки барои вай душвор аст. Бениҳоят душвор аст. Хуб, фарзандои имрӯз ҳастанд чанд нафаранд? Шукри худо ду писар дорам. Набера дорам. ҳазорон бор шукр мекунам. Ду писар. Ягон таш мехост ки ҳунарманд шавад. Не, бовар мекунӣ. Илтимос кардаги будам ки биё яктат ҳунарманд шава қалан касби мана давом те. Не? Не? Шавқ набуд, ба сабабаш чӣ буд? Шавқ набуд, шавқ. Шавқ надоштам. Дид ҳамон асос аст ки бояд бошад шавқ, баъд бале. имсол аз сафар ба ҷумҳурии исломии Эрон. Бале. Вақте ки рафтед бо ҳамун намоиши дирафши коваёнӣ, бале. Чӣ гуна онҳо пешвоз гирифтанд, чӣ гуна қабул карданд? Хеле хуб қабул карданд, хеле хуб. Яъне ба онҳо бениҳоят маҳқул шуд ин намоиш, чун аз шоҳномаи Фирдавсӣ аст. Бале. Хеле хуб пазируфтанд. Ба кадом шаҳр сафар кардед? Мо Эрон рафтем, аз Эрон худи Теҳрон ба будем, баъд аз он ҷо рафтем, даъватӣ боз будем ба шаҳри Шероз. Ҳамчун дар он ҷо ҳам дар он ҷо ҳам ҳамин намоишро мо нишон додем ва дар он ҷо барномаи консертӣ буд. Яъне барномаи консертии тоҷикӣ? Бале, ҳунармандони сарояндаҳои мумтози мо дар он ҷо яъне барномаи консертӣ нишон доданд ва хеле хуб пазируфтанд. Бениҳоят филм буд дар он ҷо, филми Муаллим, филми Роҳ ки коргардонаш Носир Саидов аст. Бале, хеле хуб истиқбол гирифтанд. Яъне баъд боз буд намоишгоҳи либосҳои миллӣ тоҷикона ки онам аз Хуршед Сатторов буд. Хуршед Сатторов, бале. Худи ӯрам тарроҳи бисёрам тарроҳи барҷастаи номӣ ки ватани моро берун аз Тоҷикистон хеле зиёд муаррифӣ кардааст. Албатта. Хуб пазируфтанд, яъне хуб. Хеле хуб пазируфтанд. Хуб аст. Хеле олӣ. Ана себу ҳама шумо реза кардед, ман бананам реза кардам. Вақтиша гирифтаму ҳозир мекунам. Ман беҳад себро дӯст медорам ва ҳатто вақте ки мана ҳозир мегӯянд касали бемори грипп астку. Яъне себро медонед ман чӣ хел истеъмол бурдам, чой карда хӯрдам. Себро? Бале. Ҳам бомазза буд, ҳам барои табобат хеле хуб кӯмак кард. Чӣ хеле ки медонам, бисёр шуморо мебинам дар донишгоҳи давлати фарҳанг ва санъат ба номи Устод Мирзо Турсунзода. Дар он ҷо шумо як курс доред, курси донишҷӯёни курси 2. Бале.
факултаи маҳорати актёрӣ, актёри драма ва кино. бале. Дар он ҷо чӣ хел аст барои дунҷӯён душвор аст ворид шудан ба ҳамин касб, ба ҳамин дунё? Хуб, Отахон албатта ки душвор аст, чун курси ду ҳастанд. Ду ҳастанд. Ҳоло бисёр чизҳоро намефаҳманд, яъне барои онҳо каме душворӣ аст, аммо кӯшиш доранд ки яъне талош доранд ки як барои худ як чизи нав кушода кунанд ва этюдҳои ҷолиб ҳам мебиёранд. Бале, бале. Ман хеле сахтгирам нисбати шогирдонам, аммо ҷояш бояд ҳамин хелам бошад. Бояд ҳамин хел бошад, аммо ҷояш биёяд, не ки муомилаи хуб ҳам мекунаму меҳрубонӣ ҳам мекунам, чун бисёри онҳо аз минтақаҳои дурдаст ҳанӯз ҳастанд. Бале. Ва фикр мекунам ки вақте ки модар наздик нест ва ту ба ҷои модар ҳастӣ, албатта ки бояд кӯшиш кунӣ ки кӯдакро наранҷонӣ. Дуруст аст. Лекин сахтгирӣ ҳам мекунам, талаб мекунам, яъне агар нотайёр биёянд, ман ба дарси худ роҳ намедиҳам. Бале, бояд ҳамин хел бошад, чунки ман ҳамин гуна ҳам мекунам, чун гоҳе мебинам ки вақте ки муомилаи хуб мекунӣ, кам кам аллакай аз худ бехуд мешаванд. Яъне эркагӣ мекунанд, ба дарсу дер мебиёянд. Ана баъд вақте ки сахт гирифтӣ, баъд боз ба худ меоянду мегӯянд ки ин кори шӯхӣ нест. Бале, бале, бале. Албатта. Хӯриши ҳозир ман ҳаминам реза мекунам, баъдтар йогурт илова мекунам. Ман йогуртро илова мекунам. Хуб. Хуб, шумо хатм кардаи донишкада буд, ҳамон вақт донишкада буд. Шаҳри Москав. Шаҳри Москав. Шепкино. Ба номи Шепкин, бале. Бале. Михаил Шепкин. Михаил Семенович Шепкин, бале. Хуб, унҷо фақат ҳамин мактаби актёрӣ аст ё ки режиссёрӣ ҳам ҳаст? Унҷо фақат мактаби актёрӣ буд ва 4 соле ки дар онҷо хондам, пушаймон ҳам нестам. Агар ҳозир ҳам фурсат мешуд, яъне боз як бор дигар мехондам. Хуб, чӣ хел гузашт ҳамун давраи донишҷӯӣ шумо? Отахонҷон, медони давраи донишҷӯӣ аст ҳама давраҳои ширини ҷавонӣ аст ки ту умуман парво умуман надорӣ ки паго чӣ мешавад, чӣ хел намешавад, яъне ман аз куҷо пул ёбам, зиндагима чӣ хел барам, чӣ кор кунам, не. Яъне ҳушу хаёли ту фақат хондан баё ан ҳамон даври ҷавонӣ, яъне хушию хурсандӣ. Кадом сол шумо рафтеду? Соли 87. 87. Бале, хатми мактаби миёна. Дар ин ҷо як гурӯҳ мо 18 кас будем ва сафар кардем ба шаҳри Москва, яъне гурӯҳи тоҷикӣ буд. Студияи тоҷикӣ. Аз Тоҷикистон. Ягон нафар аз Не, ҳама аз Тоҷикистон буданд, аз ҳар гуна минтақа, аз вилояти Суғ буд, аз вилояти Хатлон буд, аз Бадахшон буданд, аз шаҳри Тобеи Марказ буд. Бале, ноҳияи Тобеи Марказ ва аз худи шаҳрам буданд. Ва медонед чанд сол гузашт аллакай. Мо соли 91 хатм кардем. Мана ҳозир соли 2023. 23. Чанд сол мешавад? 91 хатм 31 сол. 32 сол. Хатм 32 сол пеш хатм кардем. Ва аз ана ҳамон гурӯҳи мо, аз 18 каси мо, танҳо 3 кас дар ҷодаи санъат кору фаъолият мебарад. Танҳо 3 нафар.
бале ин ягона чизе буд ки ана ҳамон соли 91 мо хатм кардем омадем мо дар театри ҷавонон бояд моро аз тарафи театри ҷавонон равон карда буданд чун студия бояд бале бояд бале аз театр равон карда буданд ва студия не медонед гап дар инам нест гап дар он ки театр маро хуш истиқбол гирифт ва ман як одат дорам да ман одат дорам вақте ки мегӯянд ки дарахт аз як ҷо месабзад ва шукр мекунам аз он ки мо ҳам мисли дарахт ҳастем аз як ҷо месабзем хуб устодо ки буданд дар федератсия хуб акун дар он ҷо устодон аз худи ҳамон Москва буданд ва муаллимои мо Николай Николаевич Афонин буд худо раҳматаш кунад Людмила Николаевна Наталья Николаевна Мария Евгеньевна муаллимомон рус буданд ягона муаллиме ки ба мо ба забони тоҷикӣ мо дарс меомӯхтем Шавкат Ниёзӣ Шодравон Шавкат Ниёзӣ буданд ва мо яъне бо забони тоҷикӣ дар мо бале намоишҳои мо бо забони тоҷикӣ буд ҳамин хел буд бале корҳои дипломии мо бо забони тоҷикӣ буд яъне мо забони тоҷикӣ дар ҳамон ҷо дар назди банам чӣ хеле ки ҳозир суҳбат карда истодаем дар ҳамон ҷо бале бале ва ҳамин гунаам ҳамон ҷо буд ки яъне тамошобин мешишт ва мо корҳои дипломии худро ба онҳо бо забони тоҷикии худ хеле хуб хуб ан акнун хӯришҳоам омода кардем бинандагони гиромӣ ду намуд хӯриш якташ мева якташ караму нахуду моҳию бале панир тухм бинандагони гиромӣ хӯришак чӣ хеле ки гуфтем омода кардем акнун мегузарем ба тафдонам вақташ омад аллакай вай буя шаҳис мекунӣ ан акнун бинандагони гиромӣ бинед чӣ қадар бомазза чӣ қадар аввал чашм баъд гӯй бомазза намудаш хушудан ки ҳоли маззаша намедонам ан акнун бинандагони гиромӣ вақте аз ҳама муҳими барномаи мо чашидани хӯрок биёед ҳамроҳи телевизиони Сафина бимонед акнун бинандагони гиромӣ биёед чашем марҳамат ман гирам шумо гуфтед ки аввал ман чашам ба мазза бошад баъд шумоам мечашед камакак мурғам бояд гиред фақат росташро гӯй росташро гӯй фақат як бор дар ҳақиқат бинандагони гиромӣ бисёр бомазза бисёр болаззат мурғам чаши аз худам умед надоштам худам мехе боварӣ надоштам ки аз худам мехе боварӣ надоштам мешудааст ку мешудааст ку ҳоли хонам ба медонӣ ин барномаи тамошо кунанд мегӯянд ки очада онҷа фақат ҳавқотои бамазза мегӯед хона ба чӣ ба ина тайёр намекунед хушам биёд хушам биёд бале ана бинед дар ҳақиқат бинандагони гиромӣ бисёр болаззат фаромӯш накунем ки мо дар ин ҷо хӯриш дорем мевагӣ да бале ду намуд хӯриш дорем онҳоро ҳам чашидан лозим мегузарем ба қисми аввал хӯриш ваяша аввал гирем баъд дар охир хӯриши мевагӣ чӣ мегӯянд як таровати тоза мебахшад ба инсон ҳамин хӯриш ҳамин ҳам карам аст ҳам моҳӣ аст бисёр бомазза хӯришам бисёр болаззат барои чӣ истеъмол ман дар вақти омода кардан аллакай сер шудам
дар вақте омода кардан аслан ҳар кадбоное ки вақте ки ғизо тайёр мекунад хӯриш тайёр мекунад бале. дар ҳамон вақт аллакай худаш аз ҳамаш кам чашида сер мешавад. бале. Бед акнун хӯриши мевагиро чашем. Ана. Шумо ҳозир ман ба шумо як қошуқи тоза медиҳам барои чашидан. Қошуқҳо омода. Бинед чӣ қадар агар қошуқ зиёд бошад ҳамон қадар хуб аст. Марҳамат гиред. менами отахон вақте ки ғизои гарм истеъмол мекунӣ яъне хӯриш истеъмол мекунӣ ҳатман бояд баъди ҳамаи ин хӯриши мевагӣ истеъмол кунӣ чун ҳамаи ин барои худи ҳамон одам сабук мешавад фақат як барои меъдаашам фоидаи хуб дорад тоза организми инсона тоза мекунад. Бале. Меваҳо. дар ҳақиқат бинандагони гиромӣ хело бомазза. Баъд тавсия медиҳем ки дар хона ҳам хел хӯрокҳо, хӯроки солим мо тамоман равған истифода накардем. Не. Тамоман равған истифода накардем. Беравған. Бале, беравған. Саломат бошед. Дастони шумо дардро набинад. Саломат бошед. Хуб, миннатдор ҳастем аз шумо ки боз як бор дигар мегӯям вақти зиёди шуморо мо гирифтем, шумо даъвати моро пазируфтеду омадед. Ташаккур. Ба шумо бурдборӣ хоҳонам ба телевизиони Сафина дар ин соли 2023 таманнои онро дорам ки бо ҳамин барномаҳои ҷолибашон бо ана ҳамон гӯем коре ки мекунанд мо тамошобинро ба завқ ба иштиҳо мебиёранд дар барномаи лазиз бурдборӣ хоҳонам. Саломат бошед. Саломат бошед. Манам бинандагони гиромӣ аз фурсат истифода бурда барои ҳар яки шумо барои тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон таманнои онро дорам ки дар имсол ҳамеша саломат бошанд, сиҳат бошанд, сарбаланд бошанд, комёб бошанд ва чӣ ҳамун муроду мақсадҳое ки доранд ба ҳамаашон берасанд. Саломат бошед. Хайр.